читоре ки ба ҳамагон маълум аст, мутаассифона дар марҳилаи ҳозира дар тамоми кишварҳои кураи замин бемории коронавирусина, яъне ки COVID-19 ё ин ки ҳамагирии коронавирусина идома дорад ва мебоист қайд намуд ки сабабҳои асосии паҳншавии ин беморӣ то марҳилаи ҳозира ин рӯя намудани талаботое ки барои пешгирӣ намудани қариб ҳамаи бемориҳои сироятӣ пешбинӣ шудаанд. дар кадом ҳолатҳо эҳтимолият ё ин ки имконияти паҳншавии бемории COVID-19 бисёртар мебошад, аз ҷумла ҳангоми таъсис додани тӯйҳо ва дигар маъракаҳои иҷтимоӣ пешбинӣ шудаанд миқдори нафарон наздикон ё ки хештаворон набояд аз 50 нафар зиёд бошад. ҳангоме ки дар тӯй ё маърака як нафари бемор иштирок мекунад ё ин ки як нафари бо бемории суръятёфта иштирок мекунад, вай ҳамзамон метавонад ки 2-3 нафари дигарро сироят кунад. дар чунин ҳолат ҳамон маъракае ки буд сабаби асосии паҳншавии чунин беморӣ мегардад.